як дӯсти бисёр қадрдон дорам аз худи ҳамин Тоҷикистон, ки шабакаи радиоии шахсӣ хусусӣ дорад. Ва боре ҳамсоҳбат шудам, кас гуфтанд, ки ман боре ба ҳамун шабакаи радиошо муроҷиат мекунад як модар дар масъалон, ки писараш маъюб аст. ҳамин писараш ҳарду по аз чӣ мегӯянд, аз ҳаракат боз монданд. барои кӯмак муроҷиат мекунад дар радио. ва кас мегӯяд ман қарор додам, ки рафта як бор аз пеш бинам. вақте мегӯяд хонашон рафтам, дар ҳақиқат ҳамун писар худаш аллакай қариб 30 сола ҳаст. ҳарду по кор намекунад. бар асари садама ҳамун маъюб шудаасту вай шудааст. мегӯяд ман духтур қатъи маслиҳат кардам, писара бурдам, вай кардам, рентген кардем. аксҳои рентгенро гирифтам, Ташкент равон кардам. ҷустуҷӯ кардам ҳамун клиникаҳои махсусе, ки ба ҳамин писарро кор доданд. ва аз ҷо ба ман ҷавоб омад, ки мо имкони барқарор кардани функсияи як пойро дорем. яъне метавонем ки як пояша дуруст кунем, агар ҷарроҳӣ кунем. ва баъдан мегӯяд ман ба он кас ҳамсоҳбат шудам, гуфтам, ки гӯш кунем, ман шумо ба кӯмак мекунам. лекин ман дигар хел кӯмак мекунам. ман аввалин ки шуморо табобат мекунам. табобат мекунем, ки пои шумо равон шавад. баъдан ман ба шумо як автомошина харида метиҳам, шумо таксӣ кор кунед, рискатон наёбед. мегӯяд вақте ки ман аввал ҳамина пешниҳод кардам, вай тамоман авзош беҷо шуд, ки ман наметавонам, ман роҳ рафта наметавонам, ман чӣ хел таксӣ кор мекунам. баъдан якта филм аст, Ник Вуйчич. агар ки мана тамошо бинем, мо ҳамина дар худи ютуб як бор ҷустуҷӯ кунад, филмҳо аст, нафаре ки на даст дорад, на пой. аммо чӣ мегӯянд, мисси Европа ҳамсараш аст. тамоми ҷаҳон ӯро мешиносанд. чӣ амалҳое анҷом намедиҳад. агар тамошо кунад, худ шоҳиди ин мешаванд. мегӯяд ки ҳамун филма бурда додам, ки ҳамина имшаб тамошо кун. пагоша мегарафтам, тамоман ҳолаташ дигар аст. вай кард, ки шумо агар мана табобат кунед, ки як пои ман сиҳат шавад, дасташ сиҳат аст. як пои ман сиҳат шавад, шумо мошин харида диҳед, ман 100% розӣ, ман кор мекунам, зиндагима пеш мебарам.